Салом алейкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, хуш омадед ба канали мо. Дар ҳамин навор имрӯза мо якчандта мошиноро баҳри шумо пешниҳод кардагем аз ҳар як нуқтаи Тоҷикистон бо нархҳои арзон арзон. Агар шумо низ хонаву мошини, замин, квартира, техника ва аппаратҳо доред, метавонед сураташро бо ҳамроҳи маълумоташ дар ин ватсапи экранда равон кунед. Иншоалло мо рекламаш мекунем, шумода фурӯхта метиҳем. Якгара дастгирӣ мекунем, лайкҳоро мемонем, видеонавор паҳн мешавад, бародарон мошинашонро ба зудӣ мефурӯшанд. Дар комментариҳо нависем ба шумо аз кадом маркаи мошин зиёдтар лозима, мо ҳамнора ба навор мегирем, баҳри шумо пешниҳод мекунем. Канали димак шудем бачаҳои азиз бо номи Далер Official 01, ссылкаша дар комментария мемонам. Ба каси дар корай марамат дурая мошинои арзон арзон дар оҷа мондагия тамошо кунем. Ба ҳамаи шумо тамошои бофароғат. Мегзарем ба эълони имрӯза бачаҳои азиз. Салом алейкум бачаҳо, ина Camry DSK 2011, объёмаш 3,5 куба. Мақсад пул дар кора, ба фурӯш мемонемш. Срочно пул дар кора, мақсад сидельниё кожа, кожа сиё, салон сиё. Объёмаш 3,5. Мақсад ина газ, бензин дора. Ҳамаш 100%. Як сола ҳуҷҷат, тонировка, ҳамаш як сола. Мақсад одаме мегирифтагӣ боша, бо савдо мекунем. Дар ҳолати олӣ қарор дора. Дар ноҳияи Данғара. Марамад одами мошингир, хай бо чашар мекунем. Люкам дора, кондитсионерш кор мекунам. Ҳама ҷош кор мекунам, ягон проблема надора. Мошин ду мошин гирифтагим. Хай хидмо ҳайш кистем. Иншолло ки бо пулмон дар кор шуда мефурӯшемш. Намисастенда. Сидельниёш ҳамаш кожа. Мегзарем ба дуюм эълон дӯстони азиз. Камазҳои фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб солҳои 2015 220 ҳазор сомон гуфтестай. Ҳамин камазе ки дидесен сирх дӯстони азиз, ана ҳамира 220 ҳазор мегӯяд, 10 то баллони пачка дорад. Ба ғайри ин камазҳо боз якчандта камаз дига доранд, мегӯянд онҳо ҳам фурӯшиянд. Ин расмишро дидесен дар ҳамроҳи экран. Ино ҳам фурӯшиянд, метавонед дар рақамҳои 987 53 97 59 занг занед. Соҳиби мошин, соҳиби ҳамин камаз мегӯяд ки бародарои гиромӣ, касоне ки харидори конкретни ҳастед, занг зада мегӯяд, тариқи телефон суҳбат мекунед нашоти нархи навои камазҳои дигарӣ. Ҳолаташон хуб мегӯяд, маълумоти муфассал тавассути телефон аст. Каси харидори камазан марамат занг занед, аз номи канали мо иншоалло скидкаи гизала дорад. Бародари азиз, рӯи хотири меҳмато ҳамин як дона лайк дар надорем монед, дарси видеоро тамошо кунед. Мегзарем ба эълони сеюм. Opel Astra H дар соли 2008 сол. Ҳолати мошин хубай, краска краскаи худшай, ягон иваз кардагӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ нестай. Ҳолати мошин хулоса хубай, 4 баллони 80-90%. Коробкаш автоматика, мотораш 1,6 литрай. Соҳиби мошин қайд карданд ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотораш беҳтарин хушрӯ, документош ҳастай, сӯзишвориш бензини холӣ, газ задагӣ нестай. 55 ҳазор сомонӣ боз муомила дорад дӯстони азиз. Солаш 2008 сол дар Душанбе Opel Astra H дар кузови хеҷибек. Бародари азиз, рӯи хотира меҳнатҳое ки мо мекунем, як дона лайкҳоро дарақ надорен, лайкҳоро монен. Имконият боша агар дастгирӣ кунен, видеонаворро поделиться кунен, подписатсия фаромӯш накунед. Мо ҳар рӯза навор мекунем соатҳои 7 ба вақти Тоҷикистон, метавонед тамошо кунед бачаҳои азиз. Канали дуюм ҳам кушодем бо номи Далер Official, дороен беҳтарин мошино мондагия тамошо кунед. Эълони чорум дӯстони азиз, Opel Vectra S. Дар комментария бачаҳо беҳад хоҳиш мекунанд ки Opel Vectra S монем бо нархи 44 ҳазор сомонӣ дар Душанбе фурӯхта мешавад. Солаш 2003 сол, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотору коробкаш созай, задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ, хирошидагӣ нестай. Краска краскаша мебинӣ, дам мегирӣ ширина. Агар ягон мошин такси боша мега, ё ягон мошине ки коробкаш автоматика бошад, вариантҳои алишкинӣ ҳам дорем мега. Хулоса ки касоне ки мошини такси дорен алиш мекунен ба мошин, ё ки касоне ки бо нархи 44 ҳазор сомонӣ мерен мошина мехарен, 939 05 06 60 занг занен аз номи канали Далер Официал. Иншоалло гуфтан ки мо ҳам мардакем, ягон сум арзон мекунем. Коробка механика, мотораш 2 литр, дар кузов седан, солаш 2003 сол, сӯзишвориш танҳо бензини холи бачааст. Боз занг мезанем, муомила мекунем нашоти нарх навош. Аз мо як реклама бачако рӯи хотири ҳамо комментариро менависем, мо барои шумо мондем. Шумо метавонед моро дастгирӣ кунед, мо шуморо дастгирӣ мекунем. Мегзарем ба 5 миллион дӯстони азиз. Бардорое ки дар комментария хоҳиш мекунед Nissan Maxima монем, ёфтем барои шумо дар Душанбе бо нархи 42 000 сомонӣ. Сӯзишвориш бензин газ, мотораш 3.0, коробкаш автоматика бачаи азиз. Ҳолати мошин хуб аст, 4 та баллони 80-90%, дорои кондитсионер, тонировка, ҳуҷҷати 6 моҳа, тонировкаи 6 моҳа, гази еврочор. Касоне ки конкретный харидор ҳастед, мега ба пеши мошина биён, мега дар болои капот масалаи сумша нарх наво мекунем. Коробкаш автоматика, мотораш 3.0, пробегаш 778 801 ҳамқа гаштагай, дар кузови седан бача азиз. Солаш 2002 май. Касоне ки харидор ҳастед, занг занед, бо чахчах кунем. Мо дар хостем, мо барои шумо мондем. Бачаҳои азиз, ҳамин 70% меҳмон ҳастен. Аз ҳамаи шумо хоҳиш касе медорам якта лайк амона адуши дастгирӣ мешавад барои шумо дарши беҳтарин мошина мемонем. Мошини шашум, бародарое ки дар комментария Audi мехоҳед, барои шумо мондем дар Норак бо нархи 28 000 сомонӣ. Як ака дар комментария дар ҳар як видео хоҳиш мекунанд ки Audi монем, рӯи хотири ҳамон суханаш дар замин намондем. Audi барои бародар азиз 28 000 сомонӣ. Соҳиби Audi акай Аҳмадҷонай, мотораш 1.7 литр, коробкаш автоматикай. Мошина мегирӣ, ҳай мекунӣ фақат. Ҳолаташ беҳтаринай. Просто ҳамин ака дар сум дар корша барои мефурӯша. Хеле ҳолатҳо кам мешавад бародари азиз. Аз ҳамин истифода баред, мошина равен харед. 28 000 сомонӣ, коробкаш автоматикай. Солаш 95 сол, акай Аҳмадҷон соҳиби Audi, маромад занг занед, боз муомила кунед. Сӯзишвориш танҳо бензини холӣ, гази задагӣ нестай. Дар кузови седан, мотораш 1.6 литр. Мошин хулоса ҳолаташ хубай, 4 та баллони 80-90%, дорои документ, мотораш ҳолаташ хубай. Хулоса дигар тарафҳоро худтон чахчах кунед. Мегзарем ба 7 миллион дӯстони азиз. ВАЗ Приора дар ҳар як видеонавор мемонем барои шумо. Бародаро дар ҳар як комментария хоҳиш мекунам ки монем. Дар Ёвон бо нархи 24900 сомонӣ, 100 сум кам 25000 сомонӣ. Рақамашро мемонем, занг занем, боз муомила кунем нашоти нарх навош. Дар кузови седан, солаш 2008 сол, мотораш 1.7, коробкаш механикай. Краска краскаи худшай, 4 баллони 70-80%. Мақсад мошин соза, як сола ҳуҷҷат дора, ходовойш ҳамаш тукчай. Вариантҳои алишира мебинем. Бародари азиз, касоне ки мисол алиш кардан ҳастен, ягон мошини созтар доред, метавонед ба ҳамин Приора алиш кунед. Ягон сумша мегирен, ягон сумтон мета, ду тарафаш кори шумо чахчах кунед. Аз мо реклама барои шумо дӯстони азиз мондем. Дар комментариҳо нависем бачаҳо азиз, кадом мошин дар кораи мо иншоалло дар фикри шумо ҳастем. Мошини ҳаштум ВАЗ 2107. Ин 07 нест, ин аспай шерои нар. Беҳтарин мошин, краскаша нав кардаган, баллонош навай, хулоса мошина камтар аз кардаган. Барои мо 14000 сомонӣ мега мефурӯшем. Солаш 2001 сол аст, сӯзишвориш бензини холӣ, газ задагӣ нестай. Аспча аспчаи беҳтаринай, коробкаш механика, мотораш 1.6 литр. Касоне ки мисол ҳам хеле мошин дар ҳавас дорен, мошини молодёжный, барои занг занед аз номи канали мо, иншоалло бо ягон сум скидка мекуна. Вақте мошина хариден, мо дар як бор занг занем братан. Солаш 2001, дар кузови седан, мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, хулоса ки техосмотр надорад. Фақат мошинхаро телефон кунед, иншоалло чахчах мекунем нашоти нарх навош. 2001 солай, ҳамин ҳолат ай, состояниш беҳтарин ай. Қайбо 06 07 харо худтон медонед чӣ хел чахчах кунед нашоти нарх навош. Мо рақамашро мемонем, худтон занг занед, муомила кунед. Эълон навбатиро тамошо кунед. Салом, тамошобинони азиз! Ба маълумоти шумо мерасонам, ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. Лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. Шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед, чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед. Барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. Бародар қайд карданд, ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. Рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст. Марҳамат, муроҷиат намоед.